ژاپن давлати ҷазирагӣ дар осиёи шарқӣ аст. сардори давлат император мебошад. ҳайати этникии аҳолӣ ҷопониҳо 99% аҳолиро ташкил медиҳанд. боқимонда кореягиҳо, хитоиҳо ва ғайра ҳастанд. ژاپن дар муддати дуру дароз аз кишварҳои ҷаҳон ҳамагуна алоқаҳоро канда буд. дар натиҷаи инқилоби буржуазии Мейдзе дар соли 1867-1868 кишвар ба дигаргунасозиҳои бозорӣ ва демократикӣ ба инкишофи муносибатҳои сармоядорӣ такон дод оғоз намуд. дар солҳои 20-ум дар ҷопон сиёсати милитаризм ривоҷ дода шуд. шикасти ҷопон дар ҷанги дуюми ҷаҳон ва ислоҳоти демократӣ дар солҳои аввали баъди ҷангӣ гузаронида шуда ба ҳаёти минбаъдаи давлат таъсири намоёне расонид. соли 1947 сарқонуни нави қабул карда шуд, ки ҷангро ҳамчун воситаи баҳсҳои байналхалқӣ ва фиристодани қувваҳои мусаллаҳ ба дигар кишварҳо манъ карда, бисёрҳизбӣ, озодии сухан, фаъолияти иттифоқи касаба ва ғайраро расмӣ кард. ислоҳоти аграрӣ гузаронида шуд. дар якчанд даҳсола ҷопон дар натиҷаи ҷанг, аз он ҷумла бомбаборонкунии атомӣ, хароб гардида бо яке аз лидерии иқтисодиёти ҷаҳонӣ табдил ёфт. кишварро архипелагҳо ишғол мекунанд, ки аз 4 ҷазираҳои калонтарини Хоккайдо, Хонсю, Сикоку, Кюсю ва 6,8 ҳазор ҷазираҳои хурд иборат аст. 71% хушкиро кӯҳҳои паст ва миёна ишғол мекунанд. қатор кӯҳҳои аз ҳама дарозтарин ва баландтарин дар ҷазираи Хонсю воқеъ аст. дар ҷопон зуд заминҷунбӣ рӯй медиҳад. қариб 2000 вулқон 67% ҳудуди ҷопонро ҷангал пӯшондааст. дар он дарахтҳои олаш, буки сафед, тус, густараки ҷалғузавӣ ва ғайра мерӯянд. 99% қаламрави кишварро боғҳои парк миллӣ ва 55 мамнунгоҳҳо ташкил медиҳад. ҷопони имрӯза аз ҷиҳати иқтисодӣ яке аз давлатҳои пешқадамтарини ҷаҳон ба шумор меравад. саноат самти содиротиро доро аст ва аз воридоти импорт, ашё ва захираҳои энергетикӣ, нефтгаз, фулузи сиёҳ ва ранга ангишт, ҷангал, пахта ва ғайра вобаста аст. нефт аз Индонезия ва кишварҳои шарқии наздик ворид мешавад. фурӯши чӯбу тахта аз сабаби рақобати Канада, Австралия ва кишварҳои Скандинавия кам гаштааст. хоҷагии қишлоқ талаботи дохилиро аз биринҷ пурра таъмин мекунад, вале 50% маҳсулоти хӯрокавориро харидорӣ карда мешавад. 30% энергияи барқиро нерӯгоҳҳои барқии атомӣ медиҳад. соҳаи асосии сектори сеюм дараҷа, барномасозии компютерӣ, хизмати иттилоотӣ, хизмати коммуникатсионӣ, хизмати бонкӣ, туризм ва истироҳат, савдои мол ва хизмат ба воситаи интернет ба шумор меравад. ҷопон оид ба истеҳсоли дастгоҳҳо, киштиҳо, электроникаи хизматии маишӣ ва қисматҳои электронӣ, роботҳо дар ҷаҳон ҷойи якум, оид ба истеҳсоли мошинаҳо ва маҳсулоти кимиявӣ ҷойи дуюм, оид ба гудохтани пӯлод ва моҳидорӣ ҷойи сеюмро ишғол мекунад. дар кишвар шоли гандум, ҷав, овиёс, лубигиё, лаблабӯи қанд, сабзавот, меваҳо, олуча, себ, нок, олу, шафтолу, чой, тамоку, ситрусӣ рӯёнида мешавад. дар соҳаи чорводорӣ, парвариши хук, ҳайвони калони шохдор, паррандаи хона, кирмакпарварӣ, занбурпарварӣ ба роҳ монда шудааст. ҷопон дар ҷаҳон аз ҳама калонтарин флоти баҳрии моҳидориро доро аст ва соҳиби 370 000 киштӣ мебошад. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.